Исмоил Маҳмадзоир. Акаҷон, ман маъруфам, ба фикр мешиносем. Салом алейкум бародарои азиз. Ай номи видео фаҳмидем ки видео дар бораи чияй ва дар бораи кияй. Ҳоҷи Маъруф, ҳаматон медонед ша кабинети 14 гуфтам хе дар дарини Инстаграм сай дорам. Ҳамин бародар мушкилӣ да дучор шудагиай. Мушкилӣ яъне чи? Садама да дучор шудагиам. Аниқтараш худаш садама да дучор шудагӣ нест. Як бародари тоҷики худмон ба мошини ҳами Ҳоҷи Маъруф авария кардагиай, дар садама дучор шудагиай дар байни сарҳади Россия, дуромадани сарҳади Россия аз тарафи Қазоқистон. Чӣ хеле ки медонен, ҳами Ҳоҷи Маъруф як тӯли 10 рӯз мешава ки кор да дуромадагӣ буд, ҳами граница мерафт меомад ва ҳамон мошинеро ки ҳозир авария шудагиай, ҳамон мошина кредит гирифтагиай. Як бародари дига гуфт ю гапо кредит гирифтагиай. Ба чӣ ният? Ба нияте ки пул кор кунам, зиндагима пеш барам. Хоб вале мо дар чӣ хаёлу меган фалак дар чӣ хаёл. Хулоса инсон пагоҳ чӣ ба сараш мебиё намедонад ягон кас. Ба ҳамин хотир и Ҳоҷи Маъруф ҳам намедонист ки ҳамин мушкилӣ ба сараш мебиё ва ҳамон бародаре ки зарулём шиштагиаю ҳамин садама да дучор шудагиан, ҳамон бародарам намехост ҳамин хел мушкилӣ шаваша. Ака ҳастем чиста по факту гирем, бояд мошина ҳамон одам соз кунад, ҳамон одаме ки зарулён буд. Вале ҳамон одаме ки зарулён шудагиай, ваям ба мисли мову шумо як ғарибе ҳастай ки гуфтию гапо дар мулки ғарибӣ омадагиай ба нияти 2 танга кор кардан. Ваям намехост ҳамин мушкилӣ дучор шавад. Боле ки бо ҳамон бачааке ки авария шудагиай, зарулён шудагиай, ҳавай қатъи оилааш зиндагӣ мекард дар Россия. Бечора худаш як бачаи деҳқон бо ҳамроҳи оилааш зиндагӣ мекард. ҳамин Ҳоҷи Маъруф мақсадаш ҳамин видео кардан чиай? ҳамин Исмоили Маҳмадзоир да муроҷиат кардагиай, штоби ҳамон ака кӯмак расонаша ва ҳамин мушкилӣ дар болои ҳамон бародаре ки дар сари рул шудагиай, дар сари ҳавай набиёрад. Бурӯ ба гавария қиртақи ҳавай нагира ки мошини мана соз кун гуфта. ҷа ҳам Маъруф худаш гунаҳгорай, ҳамон бача худаш. Маъруф гунаҳгориш дар инае ки передача рул, яъне медонед ки рула дар дига одам додани худаш гӯем ҷаримай. Ака бо вай тоҷики худмон, бо вай мисол гуфтае ман зарулён мешинам, мисол ҳай мекунам, хай раи границара ҳамат медонед. Хулоса ҳамин кор шудагӣ шудай. Ба ҳамин хотир биёин бародаро, ҳама каса бародари тоҷики худмон дастгирӣ кунем, ҳамин видеоро падилитса кунем, лайк монем, паҳн кунем, то ин ки ҳарчи зудтар ҳамин муроҷиат ба ҳамон ҷои асосӣ рафта раса ва максимални дастгирӣ кунем, паҳн кунем, суханои хуб нависен. Ҳозир ман медонам баъзеҳотон дар комментария бо сар мекунен, мақсад чӣ ба мошина дода ё чӣ ба хай чизе ки буд кори шудагӣ шудай аллакай. Дальше фикр кардан дар корай. Ва баъзеҳотон мегӯянд ки мисол Маъруф худаш римон кунад. Маъруф ҳам як гуфтию гапо бачаи деҳқона, як оилаи бой нест, сарватманд нест, як бачаи камбағал, як бачаи азобкашида дар зиндагӣ ҳастай. Ака ҳамин мошина кредит гирифт ба хотире ки кор кунам, зиндагима пеш барам, беҳбудӣ кунам, қарзома тиём. Ин Маъруф бечора худаш бо қарздори маҳшар шудагиай. Чанд сол дар Тоҷикистон буд, медонем баъзеҳотон ки чанд сол буд дар Тоҷикистон буд, ай чандин нафаро пул қарз кардагию қарздор шудагиай. Ман паси экрани қатъи Маъруф гап задам, ай ҳамаи ҳодиса бохабар шудагим. ҳамин гирья намекунад, халос некем. Иншаалло Маъруф сабр кун, ҳамаш мегзара, зиқ нашав, хта касалӣ пасалӣ накун, сабр, фақат сабр, дуои хуб. Иншаалло дастгирит мекунанд, ай мушкилиҳо мебурӯӣ, иншаалло ҳамаш мегзарад. Алло нигаҳбонад. Ассалому алейкум бародаро ва апау хоҳаро ва ассалому алейкум да акаи Исмоил Маҳмадзоир. Акаҷон, ман маъруфам, ба фикр мешиносен, якум бора ҳаҷрҳои карда будимон. И бародар мо дар Россияем акаҷон. Мақсад маям мошина акаҷон 1 миллион рубл қарз гирифтагиам. Мо граница омадаем, бародар права дошт, мақсад метавонам дар сари рул 6 гузашт брафт. авсу туман пешана мебина, сахар мекуна, мошина мепарона дури ҷангал да акаҷон. Тамоми устоҳоро занг задем ака, валлоҳи қасам гуфтан ки где-то та 1 миллион рубл мера. Но ай пул зиёдтӣ кунад ака, мои бародарам метаем барое ки
ин семени зиндагӣ мекунад, инҷа қатъи оилааш. мақсад акаҷон барои чӣ мо видеоро дар шумо кардесем ки илтимос мекунам акаҷон ай таням бародар изо кашидеса мега ака изо мекашам маҷбурам иҷа мондимаш ҳолша мебинам гирам мея бо дасташ биромада бечора иҷа оилааш қатъи оилааш кор мекунад ҳар моҳ 50 000 мегира. ман мерам пули оилаира мегирам мерам я мошин мехарам я бора худо мезанам. ба ҳамон хотир акаҷон ман қатъиян бародар маслиҳат кардам ягона одаме ки ака дарди моро мефаҳмӣ моро ёрдам мекунӣ валлоҳи биллоҳ қасам акаҷон 1 миллион рубл хундаи гирифтагим айпитер вардагим қарздорум ҳар моҳ бояд 100 000 рубл бизгаронумаш. ин мошина гирифтем ки мисол кор кунам ҳар моҳ 100 000 уро битум хай бо ба пули иша расчёт кунам ки дар насибмон бидай акаҷон. зуборш кардем 27 000 рубл фирдани мардами ғариб худаш кор накардеса бо ҳазор гапон гуфтан акаҷон. я ду бародари дига ёрдам кардагиай илтимос мекунам акаҷон фақат аз шумо хоҳиш мекунам аз тани ҳамин бародар ки мисол дар мулки ғарибием охир мақсад ки надора бечора возможност нест. аз шумо хоҳиш мекунам акаҷон агарам видеои моро бинед мо дар дастгирӣ кардем дар ҳақтон дуогӯ ҳастем. аллоҳ шоҳиде акаҷон чӣ суме ки зиёдтӣ мекунам худо бизанам то ин рӯза як сими ғарибачара нахӯрдам мебарам дар дасти оилааш метум дар дасти худаш метум мегум ини мондагӣ пулта зиндагитона баред. ҳазор раҳмати худо.